идома. модасаг рӯ ба осмон оҳиста улос мекашид. шояд шир дар синаҳояш медамид ва тӯлаҳои гумшудаашро ба ёд меовард. то ҳол аз бадбахтиҳои маҳнӯз шокӣ будам, аммо ҳоло чизҳои сангинтар аз бадбахтиҳои ӯро шунидам. ҳоло чӣ кор кунам? Чӣ гуна ин ҳамаро ислоҳ кунам? аз кӣ кӯмак бихоҳам? мушкили Шаҳноз ва Гулноз ба ин содагӣ нест, ки худам даст ба кор шавам. фардо бо Саидалӣ ҳарф мезанам. хиҷолатовар аст, ки тамоми мушкилотамро бар дӯши ӯ бор мекунам, аммо дигар касеро надорам. шабе ки мехостам бо Маҳнӯз то рӯз бо варақ задани хотираҳо сипарӣ кунам, то ним нурасида хароб шуд. Маҳнӯз хомӯшона ба хонаи хоб гузашт ва ман мондаму балкону дуди сигарҳои пай дар пай. саҳар ҳанӯз чашм боз накарда будам, ки Саидалӣ занг зад. чӣ тур ҳастӣ Фарҳод? ягон камбудӣ надорӣ? ҳама чиз хуб аст, ташаккур ки пурсӣ дедакаи Саидалӣ. мехостам шуморо бубинам. имрӯз вақт доред? соати 10 мешавад? соати 10 хуб аст. куҷо биёям? агар зид набошӣ, ягон ғизо мегираму хона меоям. ман то ҳол субҳона нахӯрдам. бисёр хуб, интизор мешавам. Саидалӣ аз достони хоҳарони кӯчакам мутаассир шуд ва дигар ба субҳонаи хушрангу бу ки бо худ оварда буд даст назад. ӯ як финҷон қаҳва нӯшиду бо нафари қарори мулоқот гузошт. агар ҳамин одам розӣ шавад ва бозҷӯиро бар дӯш бигирад, бовар дорам хоҳаронатро пайдо мекунӣ. аз кормандони собиқи пулис аст. акай Саидалӣ, ба ӯ пули хуб пешниҳод кунед. ман аҷала дорам, наметавонам муддати тӯлонӣ ин ҷо бимонам. мехоҳам то як ҳафтаи дигар хоҳаронамро сарҷамъ кунам. хоҳиш мекунам, кӯмак кунед. бо нафари Саидалӣ бегоҳи ҳамон рӯз дар қаҳвахонаи Сегафредои дар рӯ ба рӯи фурӯшгоҳи марказӣ мулоқот кардем. ба детектив ё коргоҳи зирак ва чусту чолок, ки барои дарёфти маълумот заминро бо бинӣ шудгор мекунад, монанд набуд. як марди бознишастаи суст ҳаракат буд. чанд дақиқа қуфли кифи чарминашро боз карду покети пулро бо эҳтиёт байни варақҳо гузошт ва ҳамин тавр хеле зур зад то қулфро дубора бубандад. эҳтимол шакро дар чашмони ман мушоҳида кард, ки бо хиҷолат лабханд зад. кифро писарам аз Москав фиристодааст. то ҳол бо ҳам хона гирифтаем. ӯ бадани сангинашро коҳилона аз сандалӣ баланд карду ба зери рӯи миз чашм давонд, то чизеро ҷо нагузошта бошад. ба маҳзи пайдо кардани маълумоти муҳим бо шумо дар тамос мешавам, гуфт ва бо қадамҳои сангин аз қаҳвахона берун рафт. аз дунболаш нигоҳ кардам. роҳро аз зери заминӣ убур накард. аз байни мошинҳои раҳгузар хазида ба тарафи муқобил гузашт. ба натиҷаи кораш хушбин набудам, аммо интихоби дигар ҳам надоштам. худо ба Саидалӣ хайр бидиҳад, ки ба ҳама мушкилотам расидагӣ мекард. мехостам ба номи Маҳнӯз дар шаҳр хонае бигирам, аммо ба андозаи кофӣ пули нақд надоштам. Саидалӣ дар хориҷ ҳисоби бонкӣ доштааст. гуфт агар маблағи заруриро ба ҳисобаш бирезам, ивазаш ба ман пули нақд медиҳад. хонаро ҳам худаш пайдо кард, дар ҳамсоягии хонаи худаш, дар қабати сеюми як бинои замонавӣ. соҳиби хона аҷала дошт ва хонаро бо тамоми ҷиҳозаш, ки тарҳаш шабеҳи хонаи Саидалӣ буд, ба фурӯш гузошта буд. ман барои ҷиҳозонидани хонаи хоҳарам вақт надоштам ва ин пешниҳодро зуд пазируфтам. мушкил овардани шиносномаи Маҳнӯз буд. нахост, ки ман ё Азим бо Мӯйсафед мулоқот кунем. танҳо меравам. медонам чӣ бигӯям. кайҳо боз дар орзуи фурсате будам, ки ҳарфҳои дар дилам ҷамъшударо чун санг бар сараш бизанам. ҳоло ин фурсат фаро расид. Маҳнӯзро дуртар аз хонааш интизор шудем. зуд баргашт. сураташ мисли лола сурх буд. изтироб дошт. лабонаш меларзиданд. аз он хона, ки солҳо сарпаноҳаш буд, ба ҷуз як тӯбаки гули шамъдонӣ ва кифи чармини модарам, ки дар дохилаш санад нигоҳ медошт, бо худ чизи дигаре нагирифт. Мӯйсафед ҳам ба дунболаш набаромад. вақте санади хонаро ба Маҳнӯз супурдам, шодиву ғуссаҳояш ба ҳам омехта шуд ва сар ба шонаҳоям гузошту бо овоз гирья кард. рӯзи дигар модасагро ба хона овардам. дуруст замоне ба ҳавлаи Саидалӣ расидам, ки ду корманди хоҷагидори ноҳия чӯбу банд дар даст
ба дунболи саг медавиданд. саг ба тарафи онҳо дандон гиз мекарду худро ба ҳар тараф мезад. якчанд зану мард дастҳо зери бағал ин манзараро бо бачаҳояшон тамошо мекарданд. кампири айнакӣ сар аз панҷаҳои хонааш ба дар карда бо садои баланд маъмуронро раҳнамоӣ мекард ки сагро дар кадом гӯша гирифтан осонтар аст. чӣ кор мекунед бо ин ҳайвони бегуноҳ? гуфтам ва пеши роҳи мардеро ки чӯби ҳалқадорро ба тарафи саг дароз мекард гирифтам. одамони ин хона шикоят карданд. мегӯянд саг ҳорӣ аст ва ба кӯдакон дар меафтад. ин ҳарф сиҳат надорад. бечора саг аз сояи худаш меҳаросад. чӣ бирасад ба ҳамла ба кӯдакон? даст бардоред, сагро бо худ мебарам. саг маро диду бо оҷала ба сӯям давид ва пӯзаашро ба кафшҳоям молид. чӣ қадар riqqatовар буд ин саҳна. ӯро бағал кардаму ба пушти мошин нишондам. тамошогарон тавре ба ман нигоҳ мекарданд ки гӯё девонае будам. онҳо бо тамасхур сар такон дода дар паси дарҳои вурудӣ ғайб заданд. маҳнӯз сагро дар остонаи дар диду тааҷҷуб кард. ӯ гоҳ ба пашми пахмоқу хоколуди саг нигоҳ мекард, гоҳ ба фарши қирмизӣ ки ингор ҳамин ҳоло аз дастгоҳи қолибофӣ берун шуда буд. модасагро худам шустам, бо дорӯи зидди кайку кана ки раҳбараҳ аз дорухонаи ҳайвонот гирифтам, дармон кардам ва барояш дар гӯшаи балкон ҷой сохтам. он қадр боақл буд ки аз балкон ба дохили хона қадам намегузошт. модасаг акнун аз фишори равонӣ ба худ меомад ки беҳолона дароз кашид. ин бечора ҳам мисли ман аз афсонае ки ба воқеияташ бовар кардан душвор аст, дар байни замину осмон мегашт. эй кош шаҳнозу гулнозро ҳам ба ин хонаи зебо биёрем. барои саг афзори гаштугузор харидем ва хостам ба кӯча барорем. ду пойро дар замин мехкӯб карду аз ҷой такон нахӯрд. бечора метарсид ки ӯро дубора ба кӯча мепартоянд. биё берун, натарс, мо туро раҳо намекунем, биё. хеле зорӣ кардем то ором шуду бо мо ба кӯча баромад. ду қадам мегузошту моро ба сӯи хона мекашонд. шояд замоне саги хонагӣ буд, медонист чаро ӯро ба кӯча мебаранд. пушти ҳар дарахт, ҷое ки сагҳо аломатгузорӣ карданд, корашро анҷом медод ва бӯи шошаи ҳамтоҳояшро мешамиду ба дунболаш мерафт. ба хона баргаштему хушҳолона дум такон дод ва дарҳол ба ҳамон кунҷе нишаст ки маҳнӯз барояш омода карда буд. чашмонаш аз хушҳолӣ медурахшиданд. омадани маҳнӯз, зиндагӣ дар хонаи нав ва наҷоти саг бояд рӯҳияи маро дигар мекард, аммо роҳат набудам. аз ноилоҷӣ ва бехабарӣ аз хоҳаронам асабонӣ мешудам. намедонистам ба чӣ ва ба кӣ умед бубандам. медонистам ки агар ин ҳамаро раҳо кунаму ба хона баргардам, ранҷ мекашам ва дубора рӯҳам мешиканад. бо гузашти 3 рӯз аз детективи дар дорунӣ нохунак тавзеҳдодаи Сайдалӣ хабаре нашуд. доштам кам ноумед мешудам. ба қароре расидам ки маҳнӯзро ба хонаи холаам бифиристам, то ҳар чиро аз сарнавишти хоҳаронам медонанд ба мо бигӯянд. аммо рӯзе ки маҳнӯз озими хонаи холаам буд, корогоҳ занг зад ва дар ҳамон қаҳвахонаи муқобили фурӯшгоҳи марказӣ мулоқот таъин кард. аз хонаи ман то қаҳвахона 2 истгоҳ роҳ аст. хостам каме қадам бизанам. сарам пур аз афкори манфӣ буд ки агар ин мард бигӯяд, мебахшӣ додар, корам омад накард, пулатро бигир, ман бояд чӣ кор кунам? детектив пеш аз ман ба ҷои мулоқот расида барои худаш яхмос фармоиш дода буд. яхмосҳои ин қаҳвахона фавқулода хубанд. мехоҳед барои шумо ҳам фармоиш бидиҳам? ташаккур, ман қаҳва мегирам, гуфтам ва ба чашми ӯ духтам. детектив сарашро рӯи паймона хам карда мисли бачаҳо бо шавқ яхмос мехӯрд. дандон ба ҷигар мегузоштаму то охирин чумча сабр кардам. саранҷом чумчаро лесиду паймонаро ба гӯшаи миз тела дод ва пӯшаи зардеро аз кифи чарминаш берун овард. хуб, додари мо ки бошӣ, гуфт ва пушташро додари мо ки бошӣ, гуфт ва пӯшаро ба ман дод. ё хаташ нохоно буд, ё ман ҳаяҷон доштам ки ҳарфҳо ба ҳам мепечиданд ва натавонистам навиштаҳоро дуруст бихонам. танҳо акси даврони наврасиҳои хоҳаронамро шинохтам ки аз охирин дидорам бо онҳо зиёд тафовут надошт.
росташ изтироб дорам. навиштаҳои шуморо хонда натавониста истодам. худатон бигӯед ки чӣ пайдо кардед. Шаҳноз Восиева дар маҳаллаи Зарафшон зиндагӣ мекунад. шуғли доимӣ надорад. дар як тарабхона суруд мехонад. чӣ хел бигӯям, ки ба иззати нафси шумо нарасад? ҳамон тавре ки ҳаст бигӯед, истилоҳа накунед. солҳо қабл милитсия ӯро ба феҳрасти рӯспиҳои ноболиғ ворид карда буд. бо талаби дафтари мубориза бо ҷинояткорони ноболиғ 2 ҳафта аз ташхиси бемористони венерологӣ гузашта сиҳат баромадааст. ба ҷуз вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ, яъне рӯспигарӣ, ҷинояти дигар содир накардааст ва доғи судӣ ҳам надорад. ҳар калимаи детектив чун корд ба синаи ман мехалид. танам меларзид ва хун ингор дар шараёнам лаъл мебаст. корогоҳ одами боназокат будааст. саъй мекард ба ман нигоҳ накунад. ӯ ин ҳамаро гуфту оҳи сабук кашид ва дастмолеро аз ҷайбаш берун оварда арақи сару рӯяшро пок кард. ҳаво бисёр гарм аст. одам нафасгир мешавад. аз Гулноз чӣ хабар доред? пурсидам аз ӯ бо садое ки аз гулӯи хушкидаам дупуста берун омад. корогоҳ сар аз варақ бар намедошт. гӯё дар маҷлиси ҳисоботӣ гузориш медод. Гулноз Набиева 12 сол пеш аз тарафи хонаводаи Набиевҳо ба фарзандӣ пазируфта шуд. дар оилаи одамони таҳсилкарда бузург шуда, падараш профессор ва модараш духтур аст. Гулноз ҳоло дар курси дуюми донишгоҳи тиббӣ мехонад. адреси ӯро ҳам бо хати сурх ишора кардам. метавонед бо худаш мулоқот кунед. шаҳрванди болиғ аст ва тамос бо ӯ бо қонун муғоират надорад. бо корогоҳ ки ба диду мулоқот ҳоло ҳам номашро намедонистам, ташаккур кардам ва бори дигар ба дурустии мақоле ки ба китоб набояд аз рӯи муқовааш баҳо дод, там додам. пас аз 2 ҳафтаи иқомат дар Душанбе билохира муаммоҳои марбут ба хоҳарони кӯчакам боз шуд. тасмим гирифтам ки аввал ба дунболи Шаҳноз биравам, ба ин далел ки дидани ӯ ва ҳатто суҳбат бо ӯ воқеитар ба назар мерасид. дар як гӯшаи тарабхона менишинам ва чашм аз ӯ намебардорам, то мутаваҷҷеҳ шавад ва баъд худро ошкор мекунам. аммо на ҳама чиз ба ин содагӣ будааст. тарабхонае ки Шаҳноз дар он ҷо иҷро дошт, зоҳиран аз маконҳои хушгузаронии ҷавонҳои пулмасти шаҳр аст. инро аз мошинҳои гаронбаҳои тавқифгоҳи назди бино ва духтарҳои хушлибоси аз ин мошинҳо пиёда мешуданд мушоҳида кардам. мисли салони намоиши моргҳои маъруфтарини дунё буд. дар толор аз ин ҳама чароғҳои рангоранги дар ҳоли чархиш ва паропару сару садо саргиҷа шудам. ин макон ба ном тарабхона, вале дар асл клуб буд. ин ҷо касе садои касеро намешунид, магар ки бо тамоми овоз фарёд бизанад. толор лабрези меҳмон буд ва деромадаҳо ба ҷуз нишастан дар сандалиҳои бағалии гӯшаи майфурӯшӣ чораи дигар надоштанд. ман сандалии наздик ба саҳнаро интихоб кардаму оби ҷав фармоиш додам. ҳамсояҳоям 2 марди миёнасоли хориҷӣ гоҳ-гоҳ ба соғари виски лаб мезаданд ва ба духтарони ҷавон ки танҳояшон дар рақс печутоб мехӯрд ва доманҳои кӯтоҳашонро болотар мебурд, ҳарисона чашм медухтанд. маконҳои пур аз сарусадоро хуш надорам. дӯстам Меҳдӣ ошиқи рақсу клуб аст. агар Қосим оғо клубро барояш қатаған намекард, эҳтимол аз он ҷо берун намеомад. одати баде дорад. каме шароб нӯшид, то баста шудани садояш ҷиғ мезанад ва фардояш садояш аз гулӯ мисли овози хуруси мариз берун меояд. ҳамон тавр ки гуфтам, хонаводаи Меҳдӣ ба ман эътимод дорад. бо Фарҳод бурӯ, ӯ бачаи оқил аст, аҳли ин қиртибозиҳо нест. мегуфт Қосим оғо ва Меҳдӣ аз ин сӯистифода мекард. маро маҷбур ба клуб мебурд ва ба хонаводааш мегуфт ки бо Фарҳод қаҳванӯшӣ кардем, аммо магар метавонист Қосим оғои таҷрибадорро гул бизанад. Меҳдӣ писарам, кӯ бигӯ бале бобо. ба маҳзи шунидани садои гирифтаи Меҳдӣ, Қосим оғо дампойҳояшро ба тарафи ӯ парт мекард ва ба ман мегуфт: Фарҳод, дорам кам кам аз ту ҳам дилсард мешавам. аммо ҳоло ба хотири Шаҳноз маҷбур будам ин сару садоҳоро таҳаммул кунам.
ниҳоят диҷей ба силсилаи таронаҳои гӯшхароши рақсӣ ки ҳар оби дар тани раққосаҳо бударо ба сару рӯяшон кашид, хотима доду саҳнаро барои оҳангҳои ором боз кард. ҷавони хушсимое бо гитор таронаи машҳури «Чакчаки боронро» суруд. ба дунболи ӯ духтараке бо як гурӯҳи раққосаҳо саҳнаро гарм кард. аммо аз Шаҳноз хабаре набуд. аз зеҳнам гузашт, ки шояд беҳуда омадам. иҷрои Шаҳноз имрӯз дар барномаи тарабхона нест. меҳмононе ки ним соат пеш устухонҳои худро бо курбазми диҷей гарм карда буданд, хостори мусиқии рақсӣ шуданд ва диҷей бо ҳою ҳуй баландгӯро дубора рӯшан кард. тарабхона аз соати чанд баста мешавад? Пурсидам аз бармен, ки зарфи сарбастаи пур аз шаробу ях ва лимӯро мисли артисти сирк аз як даст ба дасти дигар ҳаво медод ва коктейл омода мекард. ҳар вақт ҳар хел, ба муштариҳо вобаста аст. ҳар қадар зиёд бимонанд, барои мо хуб аст. пули бештар кор мекунем. то охир ҳамин диҷей ҳунарнамоӣ мекунад ё иҷроҳои дигар ҳам ҳаст? албатта ҳаст. консерт дар пеш аст. баромадҳои хуб дертар мешавад, то муштариҳоро niгаҳ дорем. ягон иҷрои ҷолиб дар назар аст. сабр кунед, ҳатман маъқул мешавад. чашмак зад бармен. Шаҳноз соати 1 шаб рӯи саҳна баромад. дуруст замоне ки ҷавонон аз ҳаюҳӯй ва ҷастухез хаста шуда муштоқи оромишу гӯшакиҳои ошиқона ва бусаҳои беҳаёона буданд. инак рӯи саҳна ситораи шаб ва бонуи хушовоз Нозиро даъват мекунем, эълон кард диҷей ва судзаниву ташвиқу тамҷид толоро мунфаҷир кард. қалбам дар сина ба бозӣ даромад. Шаҳноз дар даст ливоне дошт ва бо лабханди шикифтангез аз кунҷи шаҳна чун моҳ ба дар шуд. бо пероҳани нуқрагину доманаш заминбӯс, гесувони печ дар печи чун шаб сиёҳ ва сурати ҷаззоб, зеботарин зани кӯли тарабхона буд. ба унвони ҳунарманде ки арзиши худро медонад, хиромон ба назди баландгӯ омад ва ба тарафдоронаш як бусаи ҳавоӣ фиристод. чӣ садое дошт! боварам намеомад, ки соҳиби ин садои ширину расо хоҳари ман аст. ӯ се тарона хонд. яке таронаи ошиқона, ки хеле ғамангез буду дилбохтагонро девона мекард, ва ду суруди рақсӣ, ки маҳфилро ба шур овард. тарафдоронаш нозӣ мегуфтанд ва мехостанд, ки ба иҷро идома диҳад. баъзеҳо рӯи саҳна баромада мехостанд бо ӯ акс бигиранд. ман ҳам ба саҳна наздик шудам ва нохудогоҳ фарёд задам, ки «Шаҳноз, ин манам, Фарҳод!» шояд ба назарам намуд, аммо нигоҳаш як лаҳза ба ман афтод ва сипас дар иҳотаи тарафдоронаш, ки шояд аз нухбагон буданд, пушти саҳна нопадид шуд. нигаҳбон нагузошт ба дунболаш равам. то баста шудани тарабхона интизор шудам, аммо дигар ӯро надидам. на дар тарабхона ва на дар берун аз он. шояд аз дари пуштӣ берун шуда буд. маҳнӯз талошҳои маро медиду хиҷолатмандона сар хам мекард. шояд чизҳоеро медонисту ба ман намегуфт, аммо розӣ шуд, ки ҳамроҳ ба дидани Шаҳноз биравем. саҳар сагро берун бурдаму Маҳнозро бедор кардам. ба ин барвақтӣ куҷо биравем? бимон хобашро бигирад. гуфтӣ ку то дили шаб суруд мехонд. биё лоақал субҳона омода кунам. бошад, ман қаҳва мепазам. дигарашро худат медонӣ. хонаи Шаҳноз дар бинои навсохти як гӯшаи пойтахт будааст. охирин сохтмоне, ки баъди он заминҳои пахтазор шурӯъ мешаванд. дарро ба зудӣ боз накард. ҳамсояи рӯбарӯ, як зани фарбеҳ, ки ҳаш-ҳаш нафас мекашид ва олуда бо обу арақ фарши назди дари хонаашро мешуст, бо кароҳат ба мо нигоҳ мекард. мушакҳои чеҳраи қирмизаш аз ғазаб таранг шуданд. ҳамин монда буд, ки ба рӯямон туф кунад. ӯ сатилро бо ситеза аз замин бардошту қатраҳои бузурги оби тираро ба фарш рехт ва дари хонаашро ончунон сахт пӯшид, ки гарду ғубори оҳак аз сақф ба замин афтид. ниҳоят Шаҳноз дарро боз кард ва дар ҳоле, ки ҳанӯз дуруст бедор нашуда буд, нимхобу нимбедор ба мо зул зад.
шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.